ассалому алейкум бинандагони азиз, ба таваҷҷӯҳи шумо нашри муҳимтарин хабару воқеаҳои ҳафтаи сипари гашти сода дар барномаи иттилооти ҳафтрӯзи кишвар манзури шумо мегардад. Дар студия Баҳром Ваҳобов дар оғоз бо шарҳи кӯтоҳи хабарҳо ошно гардед. бо иштироки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ортопедия ва технологияи муосир ба истифода дода шуд. вазир гуфт, дар як сол барои оилаҳои камбизоати маъюбият дошта ба ҳисоби миёна 39 миллион сомонӣ кӯмакпулӣ равона мешавад. дар вилояти Сух давоми 6 моҳи соли равон 2398 адад қарорҳои маҷбуран ситонидани қарзи андозҳо қабул шуд. сафи варзишкар духтарон зиёд мешавад. ё чӣ тавр Муслима Саидова дар байни 30 давлати олам Тоҷикистонро муаррифӣ кард. 7000 муаррифчиву 5000 соҳибкор аз барномаи мобилии як навраси тоҷик истифода мебаранд. дар вилояти Хатлон занони хонашин аз деҳот коргоҳҳои истеҳсолӣ ташкил намуда сокинони маҳаллиро бо кор таъмин намуда истоданд. таваҷҷӯҳ намоед ба шарҳи пурраи ин хабарҳо. санаи 9 августи соли равон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сафари корӣ ба вилояти Сух ташриф оварданд. дар доираи сафари худ пешвои миллат дар шаҳру ноҳияҳои Бӯстон, Истаравшан, Конибодом, Гулистон ва Хуҷанд коргоҳҳои нави истеҳсолӣ, муассисаҳои соҳаи маорифу тандурустӣ, биноҳои маъмуриву дигар иншоотро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. санаи 12 август асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ дар вилояти Сух дар шаҳри Хуҷанд ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ортопедия ва технологияи муосирро мавриди истифода қарор доданд. бояд таъкид намуд, ки ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ортопедия ва технологияи муосир аввалин маркази махсус гардонидашудаи осебшиносӣ ва раддодӣ дар ҷумҳуриямон буда бо таҷҳизоти замонавии ташхиси табобат муҷаҳҳаз мебошад. бинои марказ аз 3 ошона иборат буда дар ошонаи якум қабулгоҳ, ташхисгоҳ, дармонгоҳ, шӯъбаи рентгени рақамӣ ва стоматологӣ 14 ҳуҷраи кории кормандон ҷойгир аст. ошонаи дуюм аз 16 ҳуҷра, эҳё, доругузаронӣ, офият, ҳуҷраҳои хонаи духтурон, оростакорон, осебшиносии раддодии калонсолон, ҳамчунин 8 ҳуҷра барои бистарӣ намудани беморон иборат аст. дар ошонаи сеюм 2 амалиётхона, ҳуҷраҳои тамизгардонӣ, малҳамбандӣ, ҳуҷраи духтурон, шӯъбаи осебшиносии раддодии бачагона, 7 ҳуҷра барои бистарии беморон сохта шуда, дар онҳо ҳама шароити зарурии вудубоши табобатгирандагон муҳайё карда шудааст. бемороне ки дар ин марказ табобат мегиранд 4 маҳал бо хӯрок таъмин карда мешаванд. зимни шиносоӣ бо фаъолияти марказ ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки таҷҳизоти тиббӣ аз Кореяи Ҷанубӣ, Федератсияи Русия ва Ҷумҳурии Мардуми Чин бо харҷи 1 миллиону 150 ҳазор сомонӣ дастрас карда шудааст. дар марказ дастгоҳҳои ортоскопӣ, рентгени рақамӣ, таҷҳизоти электронии оптикӣ, ультрасадо, денситиметрия, кардиомонитор, тамизгардонӣ, мизи ҷарроҳии қатъи функсионали армед истифода мегардад. боз як самти фаъолияти марказ таълимӣ буда, дар он хатм кардагони донишгоҳҳои тиббӣ метавонанд такмилӣ ихтисос намуда, давраи интернатура ва ординатураи клиникавии худро гузаронанд. қобили зикр аст, ки бо шарофатӣ ба истифода дода шудани ин марказ 30 нафар мутахассисони соҳаи тиб ва дигар шаҳрвандони касбу корашон гуногун бо ҷойи кори доимӣ ва маоши хуб таъмин гардиданд. дар ин бора аз хадамоти матбуоти сарвари давлат иттилоъ доданд. дар маркази минтақавии хизматрасонӣ ба пирону маъюбони шаҳри Хуҷанд маросими супоридани аробачаҳои маъюбӣ ба эҳтиёҷмандон баргузор гардид. дар он вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон Ҷамолиддин Абдуллозода иштирок намуд. вай ба 100 нафар эҳтиёҷмандон аз 18 шаҳру навоҳии вилоят аробача, тӯҳфаҳои хотиравӣ ва маводи хӯрока тақдим намуд. гуфта шуд, ки дар Тоҷикистон ба ҳисоби миёна дар як сол ба оилаҳои камбизоати дорои шахсони маъюбият дошта ба ҳаҷми 39 миллион сомонӣ кӯмакпулӣ равона карда мешавад. Мы посещаем там наши кружки, кто хочет читает, кто хочет там вяжет, кто хочет шьет там, рукоделием, кто может, как кто в силах, да, это бабушки, дедушки свое умение все показывают, там все вот это, там на 3-м этаже мы занимаемся этим. Светлана Котельники 61 сола дар хонаи пиронсолони шаҳри Хуҷанд зиндагӣ дорад. Аслан вай аз шаҳри Истиқлол мебошад. 7 сол қабл дар як садамаи мудҳиш тамоми аъзои хонаводаашро аз даст доду танҳо монд. аммо дар ин ҷо вай соҳиби оилаи калону тифоқ гардид.
Двери нашего центра всегда открыты, мы гостям рады. Хотим сказать большое спасибо лидеру нации Республики Таджикистан, уважаемому Али Рахмону, за заботу, внимание о нас, стариках, инвалидах и немощных людях. имрӯз маркази минтақавии хизматрасонии иҷтимоӣ ба пиронсолон ва маъюбон дар шаҳри хуҷанд фазои идона дошт. Дар ин ҷо хони идона густурда пирону маъюбон аз 18 шаҳру навоҳии вилояти суғд ҷамъ омаданд. вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон Ҷамолиддин Абдуллозода ба дидорбинии онҳо омад. барои аҳли иштирокдорон саломативу зиндагии осоиштаро таманно карду гуфт ки давлату ҳукумат ҳамеша барои дастгирии онҳо омода аст. аз ҷумла қайд карда шуд ки барои оилаҳои камбизоати маъюбият дошта кӯмакпулии давлатӣ пардохт карда мешавад. шумораи маъюбон дар ин оилаҳо 6267 нафарро ташкил дода ба ҳисоби миёна дар як сол ба оилаҳои камбизоати дорои маъюбият дошта дар ҳаҷми 3.9 миллион сомонӣ кӯмакпулӣ пардохт карда мешавад. ҳар сол ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои камбизоат ва оилаҳои осебпазир ҳар сола маблағҳо барои кӯмакпулии унвони иҷтимоӣ зиёд мегардад ва соли ҷорӣ 116 миллион барои оилаҳои камбизоат ҷудо карда шудааст ва оилаҳое ки яъне дар оилаи онҳо маъюбон аст дар як сол 3.9 миллион. дар умум агар мо бигирем 116 миллион барои оилаҳои камбизоат ва оилаҳои осебпазир ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз маблағ ҷудо мекунад. дар сохтори вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ имрӯзҳо зиёда аст 226 ташкилоту муассисаҳои соҳавӣ амалӣ менамоянд ки фаъолияти онҳо ба нигоҳубини доимӣ, хизматрасонии иҷтимоӣ дар хона, тавонбахшии тиббию иҷтимоӣ, табобати санаторию курортӣ, инчунин таъмин кардани маъюбон бо воситаҳои техникаи ёрирасон равона карда шудааст. дар ҷумҳурии Тоҷикистон 159096 нафар маъюбон ба қайд гирифта шуданд ки 32384 нафари онҳоро кӯдакони то синни 18 сола ташкил медиҳанд. аз шумораи умумии маъюбони дар кишвар ба қайд гирифта шуда 47750 нафарашон сокинони вилояти суғд мебошанд. аз он 8298 нафарашонро кӯдакони маъюб ташкил медиҳанд. муовини раиси вилояти суғд Зайнура Азимӣ гуфт ки пирону маъюбон ҳамешагӣ зери таваҷҷӯҳи ҳукумати вилояту ҷумҳурӣ буда пайваста аз кӯмакҳои иҷтимоӣ бархурдоранд. имрӯз шахсоне ки имконияташон маҳдуд ҳастанд худро танҳо ҳис намекунанд. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ғамхориҳои пешвои муаззини миллат, вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷрои ҳокимияти вилояти суғд пайваста зоҳир карда мешавад. ман барои ҳар яки шумо бошандагони азиз, намояндагони 18 шаҳру ноҳия ки имрӯз ҳузур доредон, ба ҳамаи шумо пеш аз ҳама сиҳат, саломатӣ, осоиштагӣ, рӯзгорро таманно дорам. баробари бохабар гардидан аз аҳволи пирону маъюбон дар ин марказ инчунин маросими супоридани аробачаи маъюбӣ ба маъюбону эҳтиёҷмандон доир гардид. вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҳамроҳонаш ба 100 нафар эҳтиёҷмандон аробачаи маъюбиву тӯҳфаҳои хотиравӣ ва маводи хӯрока супорид. аз бурду бохти фаъолияти 6-моҳии риёсати Андоз дар вилояти Суғд сардори ин ниҳод зимни нишасти матбуотӣ ва хабарнигорон иттилоъ дод. гуфта шуд ки дар ин давра аз ҷониби кормандони риёсати Андоз ва мақомоти ҳудудӣ фаъолияти 401 соҳибкори инфиродӣ ва шахсони ҳуқуқӣ санҷиши риояи қонунгузории Андоз гузаронда шудааст. дар натиҷа ба маблағи 25.9 миллион сомонӣ ҳолатҳои кам ҳисоб кардан ва пинҳонкунии андозҳо ошкор гардидааст. аз ин ҳисоб ба буҷети давлатӣ 23.1 миллион сомонӣ ворид карда шудааст. бақияи қарзи андозҳо дар вилоят ба санаи 1 июли соли равон маблағи умумии 84.7 миллион сомониро ташкил дода нисбат ба аввали сол 3.9 миллион сомонӣ кам гардидааст. шумораи андозкунандагони қарздор ҳамагӣ 8096 ададро дар бар гирифта нисбати аввали сол 655 адад кам шудааст. дар раёсати андози вилояти Суғд давоми 6 моҳи соли равон 2398 адад қарорҳои маҷбуран ситонидани қарзи андозҳо қабул ва мавриди иҷроиш қарор гирифтааст. маблағи умумии он 62.9 миллион сомониро ташкил медиҳад. аз ҳисоби қарорҳои маҷбуран ситонидани қарзи андозҳо 47 миллион сомонӣ ворид шуда иҷроиши 1676 адад қарор ба маблағи 35.2 миллион сомонӣ пурра
таъмин гардидааст. Аз шумораи умумии қарздорон бештараш ба соҳаи беҳдошти замин ва обёрӣ рост меояд. зертобе агенти беҳдошти замин ва обёрӣ ба 35 миллион сомонӣ талоб дорад. Ҳамаҳон хоҷагиҳо корхонаҳои хизматрасонии коммуналӣ, корхонаҳои тобеи корхонаи бои давлати хоҷагӣ манзили коммуналӣ об ва канализатсия ва 25 миллион сомон. Яъне ҳар деҳ ҳамин ду нишондиҳанда 60 миллион сомония ташкил мекунад. Бақия боқимондааш на 84-60 гирем кадом корхона. Ман корхонаҳои шумо саволи беҳад баён додем ки намешуд ки бемаҷбуркунӣ ҳамина ситонем мутаассифона нисбати ҳамин корхонаҳо то маҷбуран ситондани татбиқ накунем андоза саривар пардохт намекунад. корхонаи КВД коммуналии хизматрасонии нақлиёти санитарии шаҳри Хуҷанд то ба имрӯза 17 миллион 979 ҳазор қарзи андоз дод. хоҷагии манзили коммуналии шаҳри Испара 12 миллион 430. идораи давлати беҳдошти замин ва обёрии ноҳияи Вухтон 6 миллион 308. об таъминкунӣ ва канализатсияи шаҳри Истарафшан 4 миллион 261. корхонаи фаръии об таъминкунӣ ва канализатсияи шаҳр ва ноҳияҳои минтақаи вилояти Суғ 3 миллион 335. муассисаи давлати канали Хоҷабакон 2 миллион 947. нами қарзи ҳаминҳо ё ҷанги самони кушодаи Тоҷик Трансгаз дар 2 миллион 796. КВД коммуналии Хуҷанд обуканали шаҳри Хуҷанд 2 миллион 751. ҷДМ Тоҷикнафт 2 миллион 543. хоҷагии оби ноҳияи Ҷаборасу 2 миллион 378. идораи давлати беҳдошти замин ва обёрии ноҳияи Спитамен 2 миллион 51. аз бурду бохти фаъолияти шашмоҳаи раёсати андоз дар вилояти Суғд сардори ин ниҳод зимни нишасти матбуотӣ ба хабарнигорон иттилоъ дод. гуфта шуд ки дар ин давра аз ҷониби кормандони раёсати андоз ва мақомоти ҳудудӣ фаъолияти 402 соҳибкори инфиродӣ ва шахсони ҳуқуқӣ санҷиши риояи қонунгузории андоз гузаронида шуд. дар натиҷа ба маблағи 25,9 миллион сомонӣ ҳолатҳои кам ҳисоб кардан ва пинҳонкунии андозҳо ошкор гардидааст. аз ин ҳисоб ба буҷети давлатӣ 23,1 миллион сомонӣ ворид карда шуд. дар ин давра баробари ин гуфта шуд ки дар ин давра 2047 адад андозсупорандагон ё худ коргоҳҳо шумораи кормандонашонро аз 1 то 5 нафар кам карданд. 2128 нафарашон фонди музди меҳнаташонро кам кардагӣ, 1500 ададашон музди миёнаи меҳнаташонро кам кардагӣ. мо ҳар сола аз 800 то 840-850 нафар ҳангоми корҳои назоратӣ шумораи кормандои муайян мекунем ки дар амал воқеан фаъолият мекунанду дар ҳисоботҳо нест. дар ин асос мо қонунгузор ҷаримаи маъмурӣ пешбинӣ шудааст, амалӣ мекунем. нисбати ҳамон нафаре ки ҳамин қадар ба маънои дар лифофа музди меҳнат гирифтааст, то ба ки ҳадде ки қонунгузор ба мо имконият додаасту мо вазифадор кардааст, мо дида метавонем то ҳамин маблағҳои барловаи ҳам андози даромад ва андози иҷтимоия ҳисоб карда ба буҷет меравем. аз ҳисоби блогерон низ давоми 6 моҳи соли равон ба маблағи 76 000 сомонӣ маблағи андозӣ ҳисоб карда шуда 49 000 аз ин ҳисоб ба буҷети давлатӣ
пардохт гардидааст. дар ин давра 28 нафар ки бо тиҷорати электронӣ машғуланд ба қайдгирии давлатиро гузаштанд. аз онҳо 4 блогер, 4 нафар фаъолият дар сомонтиҷӣ, 15 нафар таблиғи молу маҳсулот тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ маҳсуб меёбанд. дар 6 моҳи аввал аз ҳисоби блогерон ҳамон 4 адади ки ҳаст ба буҷети давлатӣ 76 000 сомон ҳисоб карда 49 000 сомон андозҳо пардохт карда шуданд. аз ҳисоби дигар намуди ки бошад дар шабакаҳои инстаграм, сомонтиҷӣ, фейсбук ҳастанд 131 000 сомонӣ маблағҳо ҳисоб карда 108 000 сомонӣ пардохт карда шуданд. давра ба давра баъд аз моҳи феврал камшавӣ даромад дар фаъолияти он андозкунандагони дида мешавад он ки бевосита дар шабакаҳои ютуб ба таблиғи молу маҳсулот машғул ҳастанд. нисбатан дуруст дар андозкунандагои ки дар ютуб фаъолият мекунанд нисбатан кам аст. ҷиноятсодиркунӣ низ дар 6 моҳаи соли равон аз ҷониби кормандони нозироти андози шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд зиёд гардидааст. 3 нафар корманди ин ниҳод даст ба ҷиноят заданд. онҳо кормандони нозироти андози шаҳри хуҷанд, истаравшанд ва панҷакент буда нисбаташон парвандаҳои ҷиноятӣ боз шудааст. корманди нозироти андози шаҳри хуҷанд дар асоси моддаи 247 қисми 2 бандҳои б в нисбаташ парвандаи ҷиноятӣ оғоз кард. дигарошам низ дар асоси ҳамин талаботи моддаи 247 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон нисбати корманди нозироти андози шаҳри Панҷакент, Сайдариву Шерифҷон, инчунин корманди нозироти андози шаҳри Истаравшан Саидзода Фирдавс нақшаи даромади буҷети давлатӣ дар 6 моҳи соли равон ба андозаи 106% таъмин гардидааст. ба ҷои 1 миллиард 963,2 миллион сомонии пешбинӣ шуда ба буҷети давлатӣ бо назардошти андози иҷтимоии ғайрибуҷетӣ 2 миллиард 85,5 миллион сомонӣ ворид карда шудааст. дар вилояти суғд давоми 6 моҳи соли равон 2 ҳолати фавт аз бемории ҳорӣ ба қайд гирифта шудааст. ҷароҳатбардории сокинон аз захми ҳайвоноти гуногун низ нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 277 ҳолат зиёд шудааст. зиёда аз 50% ҷароҳатбардоштагонро кӯдакони то синни 14 сола ташкил медиҳад. гузориши навбати барнома дар ин бора маълумоти бештар медиҳад. 2 ҳолати фавт аз бемории ҳорӣ давоми 6 моҳи соли равон дар вилояти суғд ба қайд гирифта шудааст. ҳодисаи мазкур дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ва шаҳри Панҷакент ба амал омадааст. бинобар маълумоти масъулини маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологияи вилояти суғд дар ҳолати якум волидайн табибонро аз ҷароҳати бардоштаи фарзандашон бохабар накарданд. дар ҳолати дигар бошад аз гирифтани ваксина бар зидди бемории ҳорӣ дасткашӣ намуданд. мутаассифона ду ҳолати ҳорӣ ба қайд гирифта шуд. дар 6 моҳ ин ҳам бошад аз сабаби оне ки аз тарафи падару модарон бинобар рад кардан аз гирифтани эмгузаронӣ хатти навишта шуда кӯдакошон гирон рафтанд ва ҳолати дуюм бошад умуман ба муассисаҳои тиббӣ муроҷиат ҳам накарданд ва ҳангоми гардиши аз тарафи ҳамшираҳои тибби оилавӣ ҳатто нагуфтанд ки ба мо ҳамихел осеб расонид ё худашонро нишон ҳам надоданд, умуман муроҷиат ҳам накарданд. ҷароҳатбардории сокинон аз захми ҳайвоноти гуногун низ дар 6 моҳи соли равон назар ба ҳамин давраи соли гузашта 277 ҳолат зиёд шудааст. ин ҳолат дар 10 шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд рӯй ба афзоиш дорад. гуфта шуд ки аз шумораи умумии ҷароҳатбардоштагон 58%-шонро кӯдакони то синни 14 сола ташкил медиҳанд. аз тамоми осеб бардоштагон агар 1631 аз сагҳо осеб дида бошанд, аз ин миқдор танҳо 20% аз сагҳои номаълум осеб бардоштанд, яъне ки дар 80% аз сагони маълум осеб бардоштанд. ин аз он шаҳодат медиҳад ки бо вуҷуди оне ки дар ҳудуди вилоят дар 6 моҳ 2233 сагсар вобаста ба он ки сагҳои дайду бесоҳиб гаштугузор мекунанд нобуд карда шудаанд ва 80% осеббардоштагон аз сагҳои маълум ки бошад. ин аз он шаҳодат медиҳад ки тарзи нигоҳдории ҳайвоноти хонагӣ аз тарафи шаҳрвандон дуруст риоя карда намешавад ки ба осеббардорӣ роҳ дода мешавад.
дар 6 моҳи соли равон 236 ҳолати ҷароҳатбардорӣ, аз захми гурба 75 ҳолати осеббардорӣ, аз хояндаҳо 639 ҳолат, аз захми ҳайвоноти хонагӣ ба қайд гирифта шудааст. ҳамасола санаи 10 август дар Тоҷикистон рӯзи варзишгарон таҷлил мегардад. қаҳрамони гузориши навбатии барнома варзишгар духтаре мебошад, ки баробари писарбачаҳо дар мусобиқаҳои сатҳи байналхалқӣ иштирок намуда парчами ҷумҳурии моро боло бардоштааст. муфассалтар дар гузориши навбатии барнома тамошо кунед. Я выбрала борьбу, классическую борьбу и бокс. Боксом занималась тоже. Потому что это хобби, потому что я любила заниматься спортом с детства. муслима саидова варзишгар аст. вай чанде пеш аз мусобиқаи навбатии сатҳи байналмилалӣ бо ғолибият баргашт. дар кишвари Якутия мусобиқаи варзишӣ баргузор гардид, ки муслима аз рӯи намуди варзиши масс рестлинг дар байни 30 давлати дунё Тоҷикистонро муаррифӣ намуд. ӯ ҳарифашро, ки аз Муғулистон буд, мағлуб намуд. Ну, в городе Якутске, который я получала в чемпионате мира 3-е место по масс-рестлингу. Еще в городе Чебоксары 1-е место. Я стала чемпионом мира среди студентов. Потом еще в Рязани была, дзюдо тоже на соревнования ездила от имени Таджикистана. Ну, так как хотела поднять гордость, это наша гордость Таджикистан, так как хотела поднять герб, флаг Таджикистана. Ну, ощущения вообще незабываемые. Ну, этот день я никогда не забуду. Ну, это самый хороший и незабываемый день для меня, ну, и для моих родных. муслима саидова сокини шаҳри хуҷанд буда шура аз соли 2019, ки он замон 15 сол дошт, ба таври касбӣ машқу тамринро оғоз намуд. дар ин ҷода устоди аввалинаш падараш маҳсуб меёбад. инчунин аз Шавкат Мирбобоев, мураббӣ оид ба бокс низ нозикоҳии ин намуди варзишро аз худ намудааст. муслима донишҷӯи соли 1-уми донишгоҳи давлатии тиббии шаҳри Бошқирғистони Федератсияи Россия мебошад. вақте бозгашт ба Хуҷанд, ҳамешагӣ ба назди устодаш омада аз машқу тамрин дур намешавад. ман хеле хурсанд ҳастам, ки шогирди ман дар арсаи байналмилалӣ ҷои намоёнро ишғол кард. ҳамчун зан нишон дод, ки занҳо ҳам метавонанд ба варзиш тамрин карда парчами давлати кишварамонро баланд бардоранд. ин хеле осон набуд, ки ӯ аз синни 15-16 солагӣ тамринро сар карда дар муддати кӯтоҳ дар арсаи байналмилалӣ ҷои намоёнро ишғол намуд. дар оилае ки муслима ба дунё омадааст, аксарият мутахассиси соҳаи дантонпизишкӣ мебошанд, аммо муслима хост дар баробари табиби касбӣ шудан, инчунин варзишгари соҳибтаҷриба низ гардад. новобаста ба суханҳои атрофиёну монеаҳои гуногун дар ин роҳ, падараш ҳамешагӣ дастгираш буд. Ну, не так хотели, чтобы я пошла по стопам отца, ну, потому что у нас в кругу семьи все стоматологи. Я хотела просто стать и чемпионом для отца, и стоматологом. Ну, так как это спорт, это жизнь. Нужно заниматься спортом всегда, каждый день, по утрам бегать. Ну, это полезно для здоровья. Ну, все окружающие не хотели, ну, не все конкретно, ну, некоторые не хотели, но я хотела для отца быть лучшей. Ну, поэтому я начала заниматься спортом. Остальное меня не волнует. шавқи беандоза, машқу тамрини пайваста, раҳнамоии падар боис гардид, ки муслима борҳо парчами Тоҷикистонро дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ боло бардорад. соҳиби 10 медалу ифтихорнома ва ҷом гардидааст. дар оянда нақша дорад. пас аз хатми донишгоҳ ба ватан баргашта, фаъолияташро ҳам дар соҳаи беҳдошти саломатии аҳолӣ ва инчунин рушди варзиш низ идома диҳад. иқбол Тиллохоҷаев наврасе мебошад, ки бо хондани як китоб тавонист дар соҳаи барномасозӣ муваффақ гардад.
اولین برنامه موبیلیش را وی زمانی آماده نمود که در صنف ششم میخواند. برای این نوآوریش وی صاحب شهادتنامه مرکزی پتن و اطلاعات گردید. با گذشت 4 سال شماره برنامه‌های موبیلی اقبال به 8 عدد رسیدند که زیاد از 12,000 نفر استفاده برنده دارد. مفصل‌تر در این باره گزارش نوبتی برنامه نقل می‌کند. иқбол тилохӯҷаев навраси ихтироъкор мебошад. навъоварии ӯ ба соҳаи IT ё худ барномасозӣ равона гардидааст. вай ҳанӯз хонандаи синфи шашум буд ки аввалин барномаи мобилияи худро омода кард. шавқи беандоза бошад, пас аз хондани як китоб дар дили ин наврас ҷӯш зад. акам ба ман як китобро вай кардааст. китоби номаш C++ мекунад, замони барномаи C++. дар он вақт ба фикрам 12 сола будам. забони барномаи C++ро омӯхта будам. аз ҳамон вақте ки ман забонро омӯхтам, ман ӯй кардам ки метавонам ки ман бо ҳамин забони барномаи омӯхтам ба якчанд баҳо созам барномаҳои мобилӣ ифтироъ кардам. аз ҳамон вақт шурӯъ кардам. аввалин барномаи мобилии иқбол доно ном дошт. он барномаи омӯзишӣ буда барои хонандагони мактаб омода шудааст. тавассути барномаи мазкур наврасон метавонанд дониши худро аз фанни ҷуғрофия такмил диҳанд. якумин барномаи мобили ман барои телефонҳои мобилӣ мешавад, барои Android. номи он донояк буд. онро ба фикрам соли 2018 таҳия карда будам ва он барои саволҷавоб аз фанни география. яъне шумо бо ҳамин барнома метавонед дониши худро оид ба ҳамин фанни география, яъне оид ба давлатҳои дунё санҷед. айни замон шумораи барномаҳои мобилии иқбол ба 8 адад расиданд ки дар Play Market ҷойгир шудааст. аксарияти онҳо ҷанбаи иҷтимоӣ доранд. масалан, барномаи мобилии қонуни маориф барои омӯзгорону кормандони соҳаи маориф равона шудааст. дар он тамоми қонунгузории соҳа дарҷ шудааст. ё худ дигар аз барномаи омоданамудаи иқбол барои соҳибкорон мебошад. ин ду барномаи наврас айни замон зиёда аз 12,000 нафар истифода баранда дорад. яке аз мушкилиҳо ин худи сохтани барнома буд. яъне ки худи сохтани барнома дар кардани маълумот ки дар он дораст вақти бисёр талаб мекунад, ки вақтро талаб мекунад ва ин якум чизе ки сарф кардам ин вақт буд. ҳама чизи вай вақт буд. барои он ки ҳар як сохтани барномаи мобилӣ, тоғри намудани барномаи мобилӣ барои ҳар экранҳои телефон ҳар хел аст ва ҷорӣ намудан дар Play Market вақти бисёрро вай мекунад ва боз як сохтани аккаунт дар Play Market ҳам вай мекунад. нархи сохтани аккаунт дар Play Market хато накунам $25 амрикоӣ буд ва бо ҳамин нарх $25 амрикоӣ ман аккаунтро дар Play Market сохтам. ва вақте ки ман бо аккаунтро дар Play Market сохтам, ман метавонам чӣ қадар ки хоҳам барномаҳои мобилиро нашр кунам дар Play Market. шавқи беандозаву омӯзиши пайваста ва дастгирии оилаву устодонаш боис шуд ки иқбол дар якчанд озмуну олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳуриявиву вилоятӣ иштирок намудааст. соли равон вай дар озмуни илм фурӯғи маърифат дар даври вилоятӣ ғолиб омада ба даври ҷумҳуриявӣ роҳ хат гирифт. дар даври финалӣ низ ғолибият насибаш шуду бо мукофотпулӣ дар ҳаҷми 35,000 сомонӣ ва ҷом гардид. инчунин чанде пеш соҳиби шаҳодатномаи муаллифии барномаи мобилии доно гардид. худи гирифтани аз ҳамин шаҳодатнома якчанд ба ман имтиёзҳо дод. ин яке аз ҳамин ки барномаи худи ҳамин доном защищат карда шуд. яъне ман бо ҳамин гирифтани шаҳодатнома тавонистам ки ҳуқуқҳои барномаи донро ҳимоя кунам. боз ин ба ман имконият дод ки ман бешубҳа тавонам ки гӯям ки ин барномаи ман аст. яъне инро пурра худам сохтам ва дорои ҳамин барномаи ман ҳастам, яъне шаҳодатномаи муаллифигӣ. иқбол соли равон хонандаи синфи 11 шуд. ӯ дар мактаби ғайридавлатии Гулчини маърифат таҳсил дорад. ҳоло аз ҷониби чанде аз донишгоҳҳо барои идомаи таҳсил пешниҳод гирифтааст. иқбол мехоҳад таҳсилро пас аз хатми мактаб дар донишгоҳи олӣ идома дода дар соҳаи барномасозӣ мутахассисӣ варзида гардад. 5 сол инҷониб дар вилояти Хатлон лоиҳаи USAID оид ба рақобатпазирии агробизнес дар Тоҷикистон амалӣ гардида истодааст. бинобар маълумоти масъулини ҳукумати вилояти Хатлон, лоиҳаи мазкур боис ба он шуд ки фаъолияти соҳибкорӣ дар деҳаҳои дурдасту шаҳру ноҳияҳои Хатлон рушд ёбад. махсусан занони хонашин коргоҳҳои хурдӣ истеҳсолиро ташкил дода, сокинони маҳаллиро бо кор таъмин намуда истоданд. زندگیم از پشتی همین گاو و مولم بهترین شده رفته بود.
аз як саргов фаъолияти соҳибкории ҳалима абдуллоева оғоз гардид. синни нафақа монеи кораш нашуд. 3 сол мешавад ки вай бо чорводорӣ машғул аст. баъди беморӣ тарки фаъолияти омӯзгорӣ намуд. барои беҳтар намудани шароити зиндагӣ роҳи муҳоҷиратро низ пеш гирифт. аммо кӯшишҳояш натиҷаи дилхоҳ надод. ба хулосае омад ки роҳи чорводориро пеш гирад. қарзи имтиёзнокро дар доираи як лоиҳаи юсаид ба даст оварду корашро оғоз кард. аз як саргов шумораи молҳояш айни замон ба 20 адад расиданд. аз даромади ширу қаймоқи ҷурғот соҳиби хонаву дар гашту зиндагии фаровон насибаш шуд. ба ғайр аз чи фақат қаймоқ 5 литр қаймоқ дорам. 5 литр қаймоқ дорам. шабу саҳараш 5 литр қаймоқ дорам. шире ки қаймоқи кардам боқимондаи вай қаймоқша ки гиртам шираша ҷурғот мехобонам. баъд ҷурғотша бурда мефурӯшам. 150 литра шира моҳум кор кардем. ба қисме аз маблағҳои ба даст омада ҳалима хола хӯроки чорворо захира мекунад. кунҷораву алаф ва дигар маҳсулотро дар вақти арзонияш харидорӣ мекунад. дар мавсими зимистон бошад изофагиашро ба дигарон мефурӯшад. инчунин аз ҳисоби чалмаи гов низ даромад ба даст меорад. аз ин молу ҳол аз ин чорводорӣ одам фоида мебинад ки зарал не солаш ба бо мана гов бошад гови ширтӣ бошад 2 сола метиҳад. шираш худаша таъмин мекунад. мана ҳамин хонагиҳои мона ҳаммомона таъмин мекунад. ба хурду хӯрок ба сару либос. соли чорум аст ки лоиҳаи юсаид оид ба рақобатпазирии агробизнес дар тоҷикистон амалӣ гардида истодааст. лоиҳаи мазкур барои рушди ин соҳа ва бештар гардидани шумораи занони соҳибкор дар шаҳру навоҳии вилояти хатлон гардид. танҳо дар соли 2021 бо кӯмаки лоиҳа 395 қарзҳои имтиёзнок ба маблағи умумии $690,000 амрикоӣ пешниҳод карда шуд. қариб 80% қарзҳои имтиёзнок ба занҳо ва ҷавондухтарони соҳибкор равона гардидааст. имрӯз рақобатпазирии агробизнес дар вилояти хатлон хеле рушд намуда истодааст ва зиёда аз 20,000 нафар сокинони вилоят ба курсҳои омӯзишӣ, тренингҳо баҳри баландбардоштани маърифати ҳуқуқии онҳо гузаронида шуд. инчунин ба 136 корхонаҳои хурду миёна тариқи маблағгузорӣ кӯмак карда шуд ки аз ин 56% онҳоро занону бонувон ташкил мекунад. чизи дигар имрӯз ин аст ки зиёда аз 800 нафар занону бонувони ана ҳамин деҳаҳои дурдаст, ноҳияҳои дурдаст тавонистанд ки дар самти рақобатпазирии агробизнес аз тарафи лоиҳаи юсаид омӯзиш дода шавад ва вақте ки омӯзиш мегиранд албатта маълумот пайдо мекунанд ва дуруст аст ки қисмати зиёди ин занони хонашин ҳастанд. лоиҳаи мазкур 5 солро фаро мегирад. буҷаи умумии он $8.6 миллион амрикоиро ташкил медиҳад. дар он ба бахши хусусӣ таваҷҷӯҳи махсус равона намуда баҳри баланд бардоштани сатҳи шуғл ва беҳтар намудани шароити зиндагии аҳолӣ ба воситаи такмил додани рақобатпазирии соҳаи агробизнес дар бахши истеҳсоли маҳсулоти ширӣ ва соҳаи боғдорӣ фаъолият мекунад. албатта мо ифтихорманд ҳастем ки бо ин лоиҳа ҳамкорӣ дорем, бо ин шарикони рушд ҳамкорӣ дорем ва ман имрӯз аз номи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти хатлон ба лоиҳаи юсаид изҳори ташаккуру миннатдорӣ мекунам ки ин лоиҳа дар вилоят ҷиҳати пешбурди соҳаи соҳибкорӣ бахсус соҳибкории занон яъне мусоидат менамояд. дар оилаи ҳалимахола ҳама соҳиби кор шуданд. ба писару келин ва ҳамсараш ки дар нигоҳубини чорво ба ӯ ёрӣ мерасонанд хола маош ҳам медиҳад. зиндагиашон пурра аз ин ҳисоб таъмин аст. оянда ҳалимахола нақша дорад фермаи калони чорводориро бунёд намуда дигар занони деҳаашро бо кор таъмин намояд. бинобар маълумоти агентии обу ҳавосанҷии санаи 14 август дар шаҳри хуҷанд ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ мешавад. ҳарорати ҳаво рӯзона 34-36 дараҷа ва шабона 19-21 дараҷа гарм мешавад. фишори атмосферӣ 713 мм сунчи симобиро ташкил дода, намнокии ҳаво то ба 14% мерасад. шамол бошад аз самти шарқ 1 метр дар ҳар сония мевазад.
بینندگان گرامی، این بودن شرح خبر و گزارش‌های مهمترینی که دامی هفته روان آماده و منظوری شما گردید. تا برنامه‌های نوبتی تنسیت و خانه آباد بمانید.